русия эълон кард кай парвозҳои байналмилалӣ барқарор мешаванд. Мақомоти русия имрӯз эълон дошт ки аз 1 августи соли равон парвозҳои байналмилалӣ дубора барқарор хоҳанд шуд. Михаил Мишустин, нахуст вазири Русия, субҳи имрӯз дар ҷаласаи ҳукумат гуфт ки аз санаи 1 августи соли равон парвозҳои байналмилалӣ аз шаҳрҳои Москав, вилояти Москав, Санкт-Петербург ва Ростов-Лабидон барқарор хоҳанд шуд. Тасмим гирифта шуд парвозҳои байналмилалӣ дубора барқарор шаванд. Дар тасмими худ мо ба вазъи эпидемиологӣ, нишондиҳандаҳои сироятёбӣ ва омилҳои мутақобил такя кардем. Аз 1 август парвозҳо аз фурудгоҳҳои шаҳри Москав, вилояти Москав, Санкт-Петербург ва Ростови-Лабидон сурат мегиранд, гуфт Михаил Мишустин, сарвазири Русия. Вай ҳамчунин таъкид доштааст ки ин иқдом имкон медиҳад шаҳрвандони Русияро, ки дар кишварҳои мухталифи дунё бинобар паҳншавии вируси корона банд монда буданд, ҳар чӣ зудтар ба ватан баргардонанд.